дуруд бинандаи азиз, шуморо ба тамошои нашри навбатии интеллект шоу даъват мекунам. имрӯз дар меҳмонии мо дар барномаи мо тими сохтмончиён ширкат доранд ва умедворам ки як бозии ҷолибро ба намоиш хоҳанд гузошт. ва ман дар оғози барнома саймона изҳори сипос мекунам ба муаллифони саволҳо ва барои бинандаҳои дигари мо ки хеле фаъол ҳастанд, назарҳои худро менависанд, саволҳои ҷолибро барои мо мефиристанд ва мо албатта онҳоро баъди санҷиш ҳатман истифода мебарем. шумо почтаи моро дар экранҳои худ якчанд маротиба дар ин барнома мебинед ва вақте ки саволҳоро менависед чанд чиро ҳатман ба инобат бигиред. яъне ки он савол бояд ҷолиб бошад, нав бошад, хуб шавқовар бошад, мантиқӣ бошад. خب شما البته جواب رو باید بنویسین، کمک معلومات رو در اختیار ما گذارین. پیوند یا سیلک هایی که سوال از اونجا استفاده بردین یا گرفتین اون رو در اختیار ما گذارید تا سنجش سوال برای ما آسان‌تر شود. و فقط سوال های مورد استفاده قرار میگیرن که به همین طلبات جوابگو هستند. خب ما بازی رو شروع میکنیم. امروز در هیئت تیم ساختمانچیان در این بازی شرکت دارند بهرالله علیم-زاده، شمشاد سعدуллоев، раҳмон тоҷиддин، илҳом мавлонзода ва капитани команда аъзам шарифзода. хуб бачаҳо, бо қоидаҳои бозӣ умедворам шумо ошно ҳастед ва ман қоидаи аз ҳама асосиро дар оғози барнома барои сарфаи вақт мегӯям ки ҷавобҳои қисман дуруст ҳамчун ҷавоби нодуруст қабул мешавад. марамат, агар шумо омода ҳастед, бинандаҳои мо омода ҳастанд, марамат рақами саволи аввалро маълум кунед. саволи рақами 1 таваҷҷӯҳ кунед ба савол. нахуст шумораи он рӯзнома 15 марти соли 1925 бо номи Иди Тоҷик ба таб расида буд ва ин воқеан як рӯйдоди он вақт бисёр муҳими таърихӣ буд. аз шумораи дуюм он рӯзнома ба худ номи Бедории Тоҷикро гирифт. шумо гӯед ки оё ин рӯзнома ҳоло ҳаст ва чӣ ном дорад агар ҳаст? умедворам ки саволҳоро менависен ва марамат 1 дақиқа вақт барои фикр кардан. بله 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 ام بخاری شریف بود 1920 بود چند بود 20 دیگه ممکن دیگه مشابه که نفهمید دیروز 111 سال پیش جشن گرفتم کام برای ما 11 سال بود نه دیروز 11 داد 11 مرد روزنامه‌ای که اگر که از اما تدریس باشه ممکن باشه народная газета ممکن و بسیار تاریخی کنه. روزنامه‌ای توجیه چه؟ народная газета. народная газета است که نمی باز میبره. کام یکمش ایدی توجیه پرومتگه چپ دیمش بدوری توجیه شده پرومتگه. як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. марамат сардори даста ки ба савол ҷавоб медиҳад. муҳтарам ровӣ, ба саволи шумо раҳмон тоҷиддин ҷавоб медиҳам. дар айни ҳол ки миқдори газетаҳое ки мисол фаъолият дорад зиёд ҳастанд, мо тахмин менамоем ки агар газета бошад шояд народная газета бошад ки то ҳол фаъолият менамояд. народная газета. хуб, яъне ҳамон газетае ки аввал ном дошт Иди Тоҷик ва баъдтар ном гирифт Бедории Тоҷик, ҳол ном дорад народная газета. ҳамин бале, фикри мо ҳамин аст. хуб, ин газета ҳоло ҳам ҳаст воқеан ва ҳоло ном дорад ҷумҳурият. ҷумҳурият ном дорад. ама аз ҳамин газета 15 марти соли 1925 аввал бо номи Иди Тоҷик ва баъд бо номи Бедории Тоҷик нашр шуд ва замони шӯравӣ бо номҳои дигар ҳам дошт. умедворам шумо медонед.
саволи рақами 6. таваҷҷӯҳ кунед ба савол. барои мардуми шимол он зоғ аст, барои мардуми баъзе кишварҳои африқоӣ он харгӯш аст. мардум дар минтақаи авроосиё асосан ҳайвони дигарро ҳамин гуна ном мебаранд. гап инҷо сари кадом ҳайвон меравад? яъне ки мардуми шимол мегӯянд ки ҳамон гуна ҳайвон ин зоғ аст. баъзе кишварҳои африқоӣ мегӯянд ки ин харгӯш аст ки ҳамин гуна ҳайвон аст. мардум дар минтақаҳои аврупо ва авроосиё асосан ҳайвони дигарро ҳамин гуна ном мебаранд, мегӯянд ҳамин гуна аст. гап сари чӣ меравад? марамад як дақиқа вақт фикр кунед. یا بخشش یا بار دیگر سوال رو пурратар امکانیت باشد. мардум дар шимол он барои мардуме ки дар қисмати шимолии кураи замин зиндагӣ мекунад ин зоғ аст, яъне ҳамон ҳайвон зоға мегӯянд. ва мардум дар баъзе кишварҳои африқоӣ мегӯянд ки ҳамон гуна ҳайвони харгӯш аст. масалан мо дигар ҳайвона ҳамон гуна мегӯем, дигар ҳайвон аст. кадом инҷо гап дар бораи кадом ҳайвон меравад? чӣ гуна ҳайвон меравад ки мо масалан дигар ҳайвона ба он гурӯҳ ворид мекунем? масалан мардуми баъзе кишварҳои африқоӣ харгӯша ба он гурӯҳ ворид мекунанд. дар баъзе кишварҳои шимолӣ масалан зоғро ба ҳамон гурӯҳ ворид мекунанд. инҷо гап дар бораи кадом гурӯҳи ҳайвоно меравад? чӣ гуна ҳайвон меравад? марамад як дақиқа вақт фикр кунед. бинед дар шимол ами бисёр ҳайвоне ки бисёр вайку бисёре дар ами зоқ дахнакиё бисёр мешавад. ин харгӯш то гармиё мегардаву аки харгӯшҳои ки мисол ҳаст онҷо гармҳои тарафи зоқ намешавад. мисол خوب باشه. достаточно маъмули ки ҳайвонои маъмулӣ шумо бифрестанд, ки мисол бисёр маъмуле ки зоқ дар тарафи хунукам парранда мисол ҳайвони маъмулӣ ҳайвон гуна ки зоғ гуфта муқом боша. خوب. من فکر دارم آقا دیگه خیلی چی اونجا میگی؟ знак зодиака тоже мегӯям маъмулӣ нестан. не ҷо ҳайвон мегӯянд ки зоғ гуфтест, зоғ намешавад, зоғ парранда мешавад. як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. марамад دسته ما به چنین فکر آمد که شاید این حیوان خوب باشد، پرنده و خوب. ин кадом гурӯҳи не инҷо шумо бояд ёбед ки инҷо гап дар бораи кадом гурӯҳи ҳайвонҳо меравад ё кадом гурӯҳи ҷонварон меравад. шумо ҳамин ҳайвонҳо ва паррандаҳо ва ҷонварон ҳамин чиз ба шубҳа бурд. ман аз мубоҳисаотон фаҳмидам. яъне инҷо шумо ҷонварро қабул кунед. ҳамаша ҷонварон, масалан мо дигар ҷонварро ба ҳамин гурӯҳ ворид мекунем. мардуми мо ин чиз дар адабиёти мо ҳам ҳаст, дар фолклор ҳам ҳаст, дар ҳар куҷо ҳаст. فکر دسته ما این روباه می باشه. рӯбоҳ بله. این همچون حیوان یک مکار. инҷо шумо фикр мекунед ки гап дар бораи ҳайвонҳои макор меравад. بله. масалан дар африқо макор гуфта харгӯша мегӯянд, аммо мо харгӯша мегӯем ҳайвони тарсончак аст. ҳамин тавр? بله. яъне шумо дар назар доред ки гурӯҳи ҳайвонҳои макорро. مکار. ин ба ёди кӣ омад ин ҷавоби ғайриоддӣ? дар зеҳни кӣ пайдо шуд ин? در ذهنی دسته. вақте шумо гуфтед ки бисёр ҳайвонҳое ки хусусиятҳои ба худ хос дорад, дар минтақаи шимол гуфтед зоғ, яъне минтақаи шимол ба мо маълум аст хунук аст, дар он ҷо зоғҳо бисёр аст ва дар бисёр қиссаҳо ва шояд дар филмҳои хориҷӣ агар фикр кунед ба тамоми саволот ҷавоб меёбед. ҷавоби шумо комилан дуруст аст. инҷо гап дар бораи ҳамин гурӯҳи ҳайвонҳое мерафт ки мо онҳоро макор унвон мекунем. ин рӯбоҳи бечора шояд макор набошад, лекин дар ҳамин адабиёт ки истифода бурдем зиёд, дар афсонаҳо, қиссаҳо, дигар ҳама кӯдакон ҳам оле фикр мекунанд ки рӯбоҳ макортар аст.
саволи рақами 12 таваҷҷӯҳ кунед ба савол. ҳоло шояд бештар аз 5% аҳолии сайёра ҳамин гуна бошанд. дар асри биринҷ ин шумора 25% ва дар асри санг шояд 50%-ро ташкил медод. бо ба ёд овардани санаи 11 август гӯед ки гап инҷо сари кадом гурӯҳи одамон меравад? ҳоло шояд ҳудуди 5 ё шояд каму бештар аз ин аҳолии сайёра ҳамин гуна бошад. дар асри биринҷ ин шумора 25%, дар асри санг бошад ин шумораи одамон то 50%-ро ташкил мекарданд. бо ба ёд овардани санаи 11 август гӯед ки гапи инҷо сари кадом гурӯҳи одамон меравад? марамад як дақиқа вақт фикр кунед. агар кам гуфтагӣ бошад шояд одамое ки ваҳшиян ку дар бешор зиндагӣ мекунанд. бостоншиносо ки рӯзи ҳамон рӯзи вай нест 15 август 11 защита ягон лес амазонка ягон ҷой бошад хеле бошад рӯзи 15 август. асри сангда 50% кам шуда омадеста. сангда 50% биринҷи бара санги мебиям 25% гета ҳозир 5%. яъне камшидаган одаме ки ваҳшиян ку ваҳшиёдан камшидаган одаме дар бешор зиндагӣ чӣ мегӯям одаморо? индитсор кардан. Первобит не? Я хеле не первобит. 15 август. Там рӯзи вай бошад. ҳамон ҳаст ку дар тарафи африка ҳастанд хеле Бразилияда ҳаст, Тайваньда ҳаст. Абориген. 5% слишком бисёр. бисёрон ку дар Бразилия дар Африка бисёрон. мардумоне ки мисол дар вай зиндагӣ мекардану дар ҷангалҳо зиндагӣ мекарданд. як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. марамад сардори даста ки ба савол ҷавоб медиҳад. Ва суоли шумо Саадуллоев Шамшод посух медиҳад. марамад мо ба як хулоса омадем ки шояд ба қавли русо абориген мегӯянд ҳама хел бошад. созмони ҷаҳонии тандурустӣ гуфтааст ки шумораи ҳамин гурӯҳ аз 2-3 то 10% аст гуфтааст. то 10%. хуб ва ини ҳудуди аз 5 то 10 агар бигирем, худи созмони ҷаҳонии тандурустӣ ҳамин як сол пештар ҳамин номро пешниҳод карда буд. вале дар асрҳои гузашта ино зиёдтар буданд. бо ба ёд овардани санаи 11 август гӯед ки инҷо гап сари кадом гурӯҳи одамон меравад? фикр мекунем 11 август аку ман тахминан медонам ки рӯзи 10-8 август ҳамин рӯзи табибон аст. мумкин гап дар бораи одамоне ки имконияти маҳдуд доранд. рӯзи табибон дар тоҷикистон агар дар назар дошта бошед 18 август таҷлил мешавад. бале. хуб аммо инҷо гап дар бораи кадом гурӯҳи одамон меравад? оное ки маҳдуд ҳаракат инвалид маъюбият доранд. хуб бояд гӯям ки ин ҷавоби шумо дуруст нест. 11 август рӯзи оное ки чапдаст ҳастанд. рӯзи ҷаҳонии оное ки чапдастанд. саволи рақами 3 таваҷҷӯҳ кунед ба савол. реҷаи ҳаракати қатораҳо дар метрополитени Харков дар соли 2001 ба ҳадди 99.98% иҷро шуда буд. реҷаи ҳаракат боқимонда 0.2% на ба таъмиру вайроншавии қатораҳо балки ба дигар омил вобаста буд. он чӣ омил буд? яъне чаро қатораҳо ист мекарданд? номи шаҳр чӣ гуфт? реҷаи ҳаракати қатораҳо дар метрополитени Харков дар соли 2001 ба ҳадди 99.98% иҷро шуда буд. боқимонда 0.2% на ба таъмиру вайроншавии қатораҳо балки ба дигар омил вобаста буд. он чӣ омил буд? чаро қатораҳо ист мекарданд? яъне ҳисоб кардан аз рӯи ҳамон омор 99.98 аз рӯи реҷа ҳаракат кардааст. 0.2% яъне қатораҳо ист карданд дар ҳамон як фосила аз соли 2021. ин ба вайроншавии қатораҳо ба таъмир вобаста нест. дигар омил буд инҷо. кадом омил? чӣ омил буд?
ки қатораҳоро ба ист кардан маҷбур месохт? маромад фикр кунед. Харквам хники дaro. Истгоҳе ки месазанд, шояд дар як истгоҳ чанд дақиқа месазанд, бисёр мерафтан. برای پاساژیر دروازه فرو بردم. Тамбашавӣ. Не там башави, нам иҷораи метро. Ҳамин 0,2% барои истгоҳҳо. ممکن است حسابی 2001. چی بود 2001؟ چی میشه؟ Харков дар нехай погодаи хникиву гармида ҳеҷ рол боз намекунад. مترو تایزه مترو تایزه ин ҳамун дар истгоҳҳо ба фирм. ҳар як истгоҳ дар Кам истам ки як дақиқа месазанд. ба ҳамин хотир мисоли 1% кам дар ҳамин чиз дефодаги 0,2% барои حسابی زیاد بود نیمه. حالا یک بار میاد رو باید. ба фикрам варианти ай ҳама камтар тори меомагиш ҳамия. Шояд ҳамон сол баъд системаи карта бидку хеле ҳаракати чип тақати бидку. Чип тақати гузаштаги боша шояд. як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. маромад кӣ ба савол ҷавоб медиҳад? با سوال شما بحرالله جواب میدید. маромад муҳтарам роӣ мо ба хулосае омадем ки агар 99,98% реҷаи ҳаракат иҷро шуда бошад, танҳо 0,2% ҳаракат дар ин ҷо иҷро нашуда бошад, ин метавонад як сабабаш ҳамин истгоҳҳо бошад. яъне дар вақти ҳаракат аз як истгоҳ ба як истгоҳ рафтан як вақти муайян қатора метро дар ҳамон ҷо истод мешавад ва ҳамин лаҳзаҳое ки дар ҳамин ҷо истод мекунад ҳамин 0,2% ҳаракатро яъне ки ин иҷро нашудани реҷа ҳисоб мешавад. ҳамин дига қатора бояд биистад ки мардум бечора бояд фароянд дига. яъне ки дар ҳамон вақт мумкин ягон тамбашавӣ ё ки ягон вақте ки дар корӣ буд метро ҳаракат накард, аз ҳамин сабаб метавонад ки 0,2% карда бошад. бале ё ин ки аз ҳисоби алоқа ҳам метавонад ки сигналҳои дигар хатҳои роҳи метро бояд ки дар як вақти муайян ҳаракат кунанд ку. ин вобаста ба мушкили сигналу ва алоқа. бале хуб, ҷавобҳои хубанд, аммо ҷавобҳои дуруст нестанд. ин мушкили купрукҳои баланд ҳам ҳаст. Чи аст мушкили купрукҳои баланд? таги ҳамон купрукҳо, як рақами телефон ҳамеша дар таги купрукҳо менависанд дар баъзи шаҳрҳои калон. чаро менависанд ҳамон рақами телефона? حالتهای فوق‌العاده. چی فوق‌العاده؟ این شاید مثلا در راه آهن این گونه حالتها بعضن رخ میدهد. یگون رویان چی آدم یا که یگون حیوان دوست میکند، یگون همجا در راه هم خودش رو یگون با چی میگم سویتید روی قطاره ها میپرتد، خودکشی میکند. خودکشی. انا همین جواب اگر شما میگفتین جوابی کاملا درست بود. خب یعنی که همون 0,2% انا همین گونه حالت ها بود که قطاره ها مجبور میشدند چند دقیقه بایستند. саволи рақами 10 таваҷҷӯҳ кунед ба савол. тӯли солҳои мадиди аҳолии Канада аз ҳисоби муҳоҷирон аз Британия ва империяи Русия ва чанд давлати дигар меафзуд. шумо гӯед ки миёнаи солҳои 1860-1870 шумораи муҳоҷирон ба Канада аз кадом давлат зиёдтар буд? яъне аз кадом давлат аз ҳама зиёдтар мерафтанд ба Канада? миёни солҳое ки гуфтем. хуб, маромад, як дақиқа вақт фикр кунед. کی باشه فکر میکنم اون وقت 1800 همون نه اون باید کارابل زیاد چیدگیان سالی باید بود نه کانادا 1800 کیه اصلا 1860-1870
میشه گفت خودش بریتانیا و روسیه بسیار با کی راست بریتانیا اون دوره آفریقا باشه. جزیره فروختگیان سال 1870 چرا گرینلند با فروختگی بود به انگلیا تو یک جزیره فروختگیان داره اون دوره صدرسی شاید بین روسیه و انگلیا سازمان شده штати Аляска. آلیاسکا شاید Канун байни канун давлат будам. Россия ва هزار چند فروخت 1800 Канада. даври як дақиқа вақт сипарӣ шуд. маромад сардори даста ки ҷавоб медиҳад? با سوالی شما رحمان تاج‌الدین چه می‌کردیم маромад محترم راوی ما چنین تخمین میکنیم که در این سالهای معین در بین سالهای 1860 1870 جزیره آلیاسکا را شایگری امپریا روسیه با میفروشد با مدت 100 سال آن را با اجاره میدهد یعنی نمیفروشد و اجاره میدهد از این حساب سیاحان نیز شاید زیاد شده باشد یعنی مهاجرت کرده رفته باشد сайёҳон аз русия از روسیه بله яъне مهاجرت ҷазираи کرده. аляска ҳоле ҳам дар иҷора аст ба назартон? نه وقتی که شرطنامه‌ای که 100 ساله بسته شده بود آن برهم خورده ولی آن به حساب яъне ҷавоби шумо ин аст ки сайёҳон аз ҳисоби сайёҳон аҳолии канада дар миёни ин солҳо зиёд шуда метавр ولی در این سال‌ها کشتی‌هایی که در сайёҳон аз русия империяи русия ҳамин тавр اگه که خیلی باعث امپریا روسیه بله. ин ҷавобро мо қабул мекунем ва бояд гӯем ки ҷавоби дуруст нест. хуб вақте ки дар амрико ҷанги шаҳрвандӣ буду баъд мушкили иқтисодӣ буду аҳолӣ аз амрико рафта буданд ба канада шумо фикр кардед ки он вақт амрико давлати хеле пешрафта буд шояд бар ҳамин дар зеҳнатон наомад ин чиз миёни солҳои 1860 то 870 баъди ҷанги шаҳрвандӣ хуб яъне ҳамин гуна як мушкили иқтисодӣ он ҷо буд ва мардум чӣ кор мекарданд ба хотири зиндагии беҳтар мерафтанд ба канада яъне дар ин миён тӯли солҳои мадид ҳарчанд ки аз британия ва аз империяи русия ҳам рафта буданд ба канада вале дар ҳамин миён солҳои 1860 то 870 шумораи зиёди муҳоҷироне ки канадаро ҷои зисти доимӣ ихтиёр карда буданд аз иёлоти муттаҳидаи амрико буданд. саволи рақами 2 таваҷҷӯҳ кунед ба савол. оғози таърихи кинои тоҷик бо фаъолияти ҳамон коргардон сахт алоқаманд аст ва соли 1932 аввалин филми таҳия кардаашро он шахс таърихи тоҷик кино манзур мекунад ва соли 34 филми муҳоҷир сабт мешавад ки ин филми воқеан ҳам бисёр барҷастаи бадеии беовози тоҷикӣ маҳсуб мешуд ва ӯ яке аз бунёдгузорони синамои миллии тоҷик ба шумор меравад ва ҳамчунин дар таъсис ва пешрафти синамои кишвари ҳамсояи узбекистон ҳам саҳми бориз дорад. барандаи ҷоизаи сталинӣ аст, ҳунарпешаи халқии ссср, қаҳрамони меҳнати социалистӣ. киро дар назар дорем? мо инҷо гап дар бораи кӣ меравад? маромад як дақиқа вақт фикр кунед. اونجا بهش هست در اومده رژیسور اصلا فاجعه که تو دیگه نیست یکی از اولین ها اولین ها شده باشه بسیار وقت نه خود رو مش خوندم نخوندم که خلاص فعالیت کرده دیگه Paris Kimyogar. Paris Kimyogar Vay uzun. دیگه برام مثلا نیست که من خیلی جواب Paris Kimyogar. خیلی رویت کرده بودم مگو دیگه مرا در ازبکستان هم سهم داشته. بسیار وقتی که همچنین سیاست وقتی که سر بود اونجا ازبک تاجیک نبود خودش یکی نبود همه می‌آمدن هریسیا هایجوس نمی‌دونم خیلی هم جواب ده Paris Kimyogar. خیلی. Так. Не, узбек. як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. маромад кӣ ба савол محترم ҷавоб راوی медиҳад? و سوال شما مولانا زاده الهام پاسخ میدهد
муҳтарам ровӣ, ман гумон мекунам, ки Борис Кимягаров. Борис Кимягаров. Бале. хуб, иҷоба қабул мекунем ва шуморо ғамгин гап дар бораи Комил Ёрматов меравад. киностудия як нафаре ки дар самти таъсиси синамои миллӣ ҳам дар ин кишвар ва ҳам дар кишвари ҳамсояи мо ҳам нақш дошт. хуб, филми Муҳоҷир, филмҳои дигар ва дар бораи худи ӯ низ ба қарибе як филм ба навор гирифта шуда буд ва як филми ҳуҷҷатии хуб намоиш дода шуда буд. саволи рақами 4 таваҷҷӯҳ кунед ба савол. 21 марти соли 1947 бо қарори Совети вазирони иттиҳоди шӯравӣ он муассисаи олии таълимӣ таъсис ёфтааст. аз 1 сентябри соли 1948 ба фаъолият сар мекунад. соли нахустини таълим дар бинои таълимии институти омӯзгорӣ ба номи Шевченко шурӯъ мешавад ва баъди як сол бинои собиқ кумитаи ҳизбии вилояти Сталинобод, яъне ба ихтиёри он муассисаи олии таълимӣ гузошта мешавад. шумо баъди як дақиқа ёбед ки гап сари кадом муассисаи олии таълимӣ меравад? 47 таъсис ёфта, 48 оғоз карда. оғоз буд. چی؟ شهری شد Сталинобод باید پیش مرکزی و بینای کهنای همو بینای شاید هم داره شهری باشد، حزب شهری باشد، جا سکه ایجا بود و جا شهریش کمیته اینی شهری که با خلوص پدینستود نه فهمیدم اوش نام ترکه و عرفه و بعدن پول نگم شما و اونجا نه اول باید خالش بود جا بعد دانشگاه شده بعد نه سال دیگه سال چلاش نبود فکرم سال چلاش دانشگاه архитектураш ҳамаи توغра мегиранд соли сталинский سالم دانشگاه ملی آمریکایی یعنی کم دانشگاه ملی میگیم ده؟ اگه اب زخده وکی بود نخستین رکتر شم بود باید عینی یک در کار نیست نوشته گام زنم موزه خانه دانشگاه ملی بود. دانشگاه ملی تاجیکستان شفچنکو як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. Марамат, сардори даста, кӣ ба савол ҷавоб медиҳад? муҳтарам ровӣ, ба суоли шумо раҳмон тоҷиддин посух медиҳад. Марамат. خلاصه دسته ما چنین است که از 21 مارس سال 1947 فرمایش برآمده است. 1 سپتامبر سال 1948 فعالیت میکند. این دانشگاه ملی تاجیکستان امروزه دانشگاه ملی تاجیکستان میباشد. хуб, дар савол дар мавриди як қароргоҳ гап мерафт. чизеро ба ёдатон наовард? як қароргоҳ. این قرارگاهی گفتید کمیته گفتیم اجرایی که حزبی баъди شهری соли 1949 собиқ кумитаи ҳизбии вилояти Сталинобод ба ихтиёри он муассиса дода мешавад. хуб, ҷавоби шумо кадом аст? دانشگاه ملی تاجیکستان. донишгоҳи милли. баъди ҳамин маълумотам ҷавобро иваз намекунед, амитав? نه نه донишгоҳи миллии Тоҷикистон. он вақт университети давлатӣ ба номи Ленин буд, амитав? بله دانشگاه ملی. ҷавоб комилан дуруст аст. саволи рақами 11 таваҷҷӯҳ кунед ба савол. мувофиқи шоҳнома вай духтари гаждаҳам нигаҳбони дижи сапед буд. ҳангоми ба ин диж расидани лашкари Турон бо сарварии Суҳроб ба ҷанги Суҳроб баромад, вале асир афтод. яъне писари гаждаҳам Ҳаҷир асир афтод ва ӯ бошад ҷомаи разм пӯшида аз паси Ҳаҷир ба ҷанги Суҳроб рафт, вале ба муқобилати Суҳроб тоб наовард ва майдонро тарк кард.
чӣ ном дошт он духтар? савол фаҳм аст? он духтар чӣ ном дошт? марҳамат. سوال فرمایید. یا بار دیگه کمک کنم. نه بگیرم وقت هر دگم و فکر کنم در کو. بگو. نه بسیار уже время то дага фикр کنیم بعد سوال بگیریم. نه. نمیدونم نشان. نه. Колтофари. فکری بچه‌م میکنه که بگم Колтофари як маниша نیست. اثرش نمیاد من دختر بود کن گردوفر یا منیژه بود که Амякон. فراموش کن خبر دختر گردوفر. نبینیم بعضی وقتی تیمسال در بعضی فراموشی وقت دستگاه میکنیم خیلی زمان. як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. марҳамат, сардори даста кӣ ба савол ҷавоб медиҳад? ва суоли шумо баҳрулло позуқ медиҳад. муҳтарам роҳӣ, мо ба хулосаи омад дастаи мо ки ин ҳамин нигаҳбони дижи сафед гурдофарид буд ва ҳамин духтар гурдофарид хеле наздик омадем. чӣ ном дошт он бо ном? ва дар ҳақиқат ба ёд он ҳаст ки вақте ки бо суҳроб мехоҳад размоҳӣ дар кунад вақти ва мубоҳисаҳои шумо чанд бор ҳамин номам гирифтед, ба забон гирифтед? мо фикр мекунем ки ин манижа буд. як бори дигар кӣ будин? манижа. манижа будин. хуб, иҷоба қабул мекунем, ҳарчанд ки иҷоби нодуруст аст. бале, гурдофарид будин. вале муҳим ин аст ки шумо медонистед. ба ҳар сурат барои шумо ташаккур мегӯям, барои муаллифони саволҳо низ ҳамчунин ташаккур. шумо почтаи моро дар экранҳои худ мебинед, метавонед албатта ба мо бинависед. мо ҳатман ба ине ки саволҳои шуморо мавриди истифода қарор медиҳем. хуб, ёдрас мешавам ки ин тим ном дошт тими сохтмончиён. ташаккур мегӯям барои як бозии ҷолиб. субҳон ҷалилов будам. то нашри дигар комёбу муваффақ бошед.